Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. Ассалому алайкум дӯстон, бародарон, мухлисои шабакаи Мол Бозор. Мана имрӯз рахти дигар навори ҷолиб аз ноҳияи Спитамен, молҳои Собир Полвон. Хулоса навори мо се сара, Собирҷон. Ассалому алайкум акай Мирзо. Алайкум салом. Бале, се сар ғуноҷинои веши сортадан топ келdi. виши сорт, яъни зоти чорни пиёстер. Чорни пиёстер зоташ. Машоаллоҳ, баракаё манахе. Як сорт ин хор. молои ба сифата бироварда агар мухлисои мо харидорӣ кунем баракаёванд мо хурсанд. Кани якта маълумот метим. Манаш моли номери як. Ин номери як. Чанд вақта шудагӣ, чанд сола шудагӣ? Як сола 6 моҳ, 7 моҳ мехел. Банданон шали бизор. Хулоса ё моли ферма ҳамаш. Короче, сета як ҷоя гирифтаги ман. Ҳар сеш моли як ферма. Як ферма бро. Машоаллоҳ, қадр фомада тамошо кунем. Актив баша метавон ба сегише. Беҳтарин ғуноҷи. Мана. Яъне инаш моли номери як. Ин номери як. Хуб, ё буқа рафтагӣ ё бо ҳамун загон ба гаштагӣ чӣ шудагӣ? Загон ба гаштаги акаҷон. Аломат нишонаҳои буғозиш ҳай. Просто вақтам набуд, што проверка узбекади. Духтур нишон додагид не? Не. Я бо ҳамин ду машақа бо тагоша нишон тия? Мана. Вола хушрӯгиша бентон. Мана. Мана Синашам саб сафеда. Кам синаям кадиги будааст. Мумкин ки буғоз бошад. Мумкин. Накуни ки има буғозишба гарантӣ нест акун. Амин. Хуб, ин чӣ хел мегӯем? Нархша ҳамаша як ҷой меояд, инҷа аддел намегӯем? Ҳамаш як ҷой бакам. Харҷазам. Як ҷой, як нарх хардагӣ, як нарх мефурӯшад. Амин. Хуб, инаш моли номери ду. Ин номери ду бакам. Ҳами ҳамаш 1.5 сола де, палтарашка ин. Амин. О, баъд. 1.5 сола. Вай сола. Гӯсалаҳо. Не сина кадиги будааст? Собирҷон? Суйбаш гуфт ки қариб 4 моҳа буғозме. Просто мо проверка нест петаров. Яъне ина вай сойбаш буқа мондагӣ. Амин. Просто вақти хабидаги гуфтаги соҳиб. Ҳамаш буқа рафтагӣ мумкин инаш ба вақта акун. Мана ин номери ду дӯстон. Инаш номери ду. Мана. Хушро тамошо кунтон. Саломатӣ, хурду хӯрокаш ҳамаш назан? Ҳама 100% ако. Сараша бентон хушро гиша. Беҳтарин мешад манҷошба. Хулоса акун буғозишба гарантия несту, лекин гуфти соҳибаш ин ба 4 моҳа буғозиш. Доктор шакара проверка qilamaz. Дӯсто, ҳозир ман мобайни ҳамин рӯзба духтура ҷеғ зада буғозу қисириша аниқ мекунад Собирҷон. Бале. Лекин ин қисириш биям худохоҳад ки гирад барака меояд, барое ки ин моло моли зоти ҳамаш. Худохоҳад ояндадор молои. Не сина кадиги уже. Акам сина кадиги. Мана меша. Хуб, мегузарем сеюмаш ба. Сеюм мол ғуноҷин. Мана инам чорни пиёстер. Ҳамаш бароз ани як шир. Моли зоти шири. Хуб, инам 1.5 сола, 3 солаш. Май тараф раравон, мақсад раравиша беним, ягон пош, ягон иллаташ набошад. Ин моли номери 3 дӯстон, ғуноҷин, лекин инаш дароз будааст. Дароз будааст вақони ёкада. Мана. Нишон сина кадиги мичхем назари мана. Або аниқ духтурба нишон тейна. Просто вақтам набуд, да, ка так пастян наварда біз симона. Пешаки уверенне қилиб айтаман. Беҳтарин. Мешад гардон. Бо мана баъди навор ҳозир духтура ҷер мезанад, буғозиши қисириша аниқ мекунад. Хуб, Собирҷон. Нархша мегӯем ғуноҷиное. Нархаш мекун. Андар як ба кадан хушро када арзон шудаги ки мақсад тамошо кадаги одам харидорӣ кунад. Чӯ? Мана. Ҳашти ҳамаш як хел. Весашам қаду хонди ки меминаш калонтар будааст. Қадаш баланд. Мана инаш киди мана мидаш ҳар душ қадаш баландтар. Инаш акун. Метр борме? Метр не окей, абор ченкеда нишон тем қадаша. Ҳозир мана дӯстон метр кади қадашам ченкеда нишон метим як бора. Хуб, нархша мегӯем Собирҷон? Баи рост кун. Нархлар. Раса 17,500 сомондан аҷа. Bir joyga bo'lsa kerak. Haddiyu 500 mi? Bale.
16500 go'yim, 16500. Ne, gap nes, molova gap nes. Sifatiga bir nima deyna. Ne, sifatash zo'r, hammash sifatash zo'r. Behtari sarosh mayda, korpusosh daroz, qadash hay, chaponash xushro'gish hay do'stlar. Behtari mollo do'stlar, mana. Bunday kassivani zo'rg'a topamiz, qidirib aka. Oshom daroz zo'r, lekin endi korpusosh daroz xushro'gdas. 16500 moni, Sobirjon. Ne aka, to'g'ri. 16,5 dan. Yo'q, qo'shasiz to'g'ri kelmaydi uni aka. 16800 megoyimda bo'shadi. Andaryag digarba. 16800 deyil. Mesha? O'z bu mana qadisha chengi meshami? Mana 16800 so'mni do'stlar, mana. Har şey یک جایی میگیرتومی، طرز علایدگی میگیرتومی. یعنی یا bu mana qadisha chengi nishon ki, mamete buluş qo'yishim qal. Ana. Yaku C4 budas. Bale. Yaku C4. Yo, inash men. Yaki siya mexe. Ne. Ya bu nishon dodan. Esi guzartu? 4 qo'yinishi. Ha, yaku C budas nash. Mexe. Nishon? Farklı şey mexe. Inash yaku 29. Yaku 29 mana. Yaku 29 inash qadash. Yaku 29, yaku C, inash yaku C4. C4 mana qadash do'stlar. Vs ham yo 300 kilo izofa xudo xohlasa. Saat va 300 kilo izofa qo'ying. Aniq. Inash yak 340-350 kilo mebrod mumkin. Mana yosh 300 inash ham 300 da ham xibdiz. Silim mal. 20 kilo boshqa barkashlar yeydi. Ha, ini barksim toshdan. Xo'sh. Ha, 320 kilo budas. Inash. Yosh ham 330, inash 340-350 mumkin ham mebrod do'stlar. 16800 so'moni. Kadomish ma'qul shad nomeroy Sobirjon zer ekran do'stlar. Alloh xo'b ro'yton. Xaridori kuton. Dastavka hamma joy qulash tashkil میکنه. Salomat boshton, hamma barori kor.